Salam alaikum. Salam alaikum. Tamam. Salam alaikum. Alaikum salam. Salam alaikum. Alaikum salam. خلاصه جناب بچه‌ای که مقصد بچه‌های اوستای کلاتکا را بتونه اوستایی که بچه‌ای که ابوی بچه‌های شکاتور هم بزنه مقصد باشه مرحمت اوستا فقط بیام میتونی روزی کاری بیام چرا نه بیام سلام زیادی سلام تیوی رمزه کیه نشنفتم کیه رمزه در پیشی زنده سلام علیکم سلام فاروق نورزاد نیستگی چی نیستگی ما دادتون این ما دادتون بو بخواه ما تا دادت میشم به عقل بو بخواه اینجا علیکم سلام اکر شیخ شما با خدا شورا سوی مردم کم سوی اپتا خوردن اگر سوی اپتا خورده باشون سوی اگر خش تاورتا خورده باشون بیا گاب زوفی در جای شما دمسکران شهرانه سلام علیکم سلامات باشه همه آدمای کنار جامعه دارین همخاله اقخورات میکنه که شما نامون با فکر میدونی که قماربازای فهمیدی سایتو لویتون قدیمی فهمیدی خیال میکنه مردم مجد اقخورات میکنه هر کار میکنه خیال میکنه که مردم شما را مردم نمیدونه من میدونم شما که شما را من میدونم بنای واتساپتون مینویسه که هر خیل واتساپوی لوی قدیمی مینویسین یا بورگه خی میکنی یا بورگه خی ما با میگم که قماربازی حرامه کنکورس حرامه بلیت یگان تعمیرا نخرین یارا آبی میخوردگیشون حرامه نون میخوردگیشون حرامه فهمیدی؟
در فیلم از самолет کار میکنم سومیگی یو خی من номер мондагӣ мухинам ё занг зада пеши мардум занг бизам адаҷо суми трана додам эй қил ты значит суми гипса кардон транан ты значит зада натонистӣ фаҳмидӣ накардӣ нами кора ҳалол накардӣ натонистӣ када фаҳмидӣ ман дар дуруни системаи хеле стройкаку хела миёен як хеле хта ай май хеле ма устоюнку май хеле ма хеле бад нами кора меринену мегрезем кора меринену мегрезем баъд дур мерем суви мора надодӣ суви мора хеле кардӣ значит корани дастoi накардӣ фаҳмидӣ ай пишти ту бо одам дуровардан кори тира ҳалол кард суми тира гирифт ничо ҷода ягон ҷои сусиш нест охи ҳама ҳаромхӯр чон маълуманд киянд фаҳмидӣ ҳаромхӯрон адатар пошон мерседес ҳаромхӯрон хеле дар ресторанои мешинад ки ё кофеҳошон кофеҳошон я оила кима мешавад ҳаромхӯр нао конкурсбозоанд то ай дубай видеошон мебурад то ай турсия видеошон мебурад то дар иҷо одих кесай то да оҷо одих кесай фаҳмидӣ дар тай пош последний модель мошин фаҳмӣ ҳаромхӯр дар хеле дуруни вагон фаҳмидӣ дар хеле дуруни вагон пой пиёда намегардад так что ман бо мегӯям ки ман ягон конкурсбозат қарздор нестам дар пеши ягон бор ягон мардума ба конкурс даъват накардам лӯбои хе мегардам лӯбои хе гаптон мезанам лӯбои хе фаҳмидӣ вана хеле сайтои левито надорем ты иҷадаи тарӣ кардем мо иҷада тарӣ кардем хорошо суми мо суми 1 квадрат 2 квадрат гипс кардон надодем не ки пад ними мардума сумша хурдаву ними фарзанди мусалмона ба қимор дар қимор шинондагӣ фаҳмидӣ алейкум салом ова граница тенҷа как надар мардум вақто датаво ҳами датаво ку датаво мафкура алло ба хона дар ҷои вагон бояд биям озу хай трам телефон дори я занг биза пурсиш ами ҳаромхӯр наона ҳаромхӯр ина ёра ҳаромхӯр меган оз ман ҳаромхӯрра нишонтон бутам ҳаромхӯрора нишонтон бутам ина ҳаромхӯр тай манаҳ шадидӣ мегӣ ки фақат да ягон оғил бастияниш биқа парвардисан ина ҳаромхӯрора дидӣ тай манаҳшонан ҳама қадарай ба бевои заншона дача мекунану ай суми халқи бечора фаҳмидӣ ина ҳаромхӯр ина ҳаромхӯр ина ҳаромхӯр диди ҳаромхӯрора наёрам мегӯям ки на номус доранд на нанг доранд на ягон чӣ
саломат боши мужик, гап нест. бача ба номи худо як хелта дандоно дар мекунад, занг мезанӣ ки ака ягон духтар неста, ягон дар соати 3 шав 2 шав, фаҳмидӣ, то дандонтона дард мегирам ора занг мезанӣ. ҳам мардако дар ҳамҷа бошен, на мардак бори бигем. бача ҳамқа кори дига монда ки дига ягон кор мекунем тамом. ҳаромхӯро дар воля гаштесян, ҳаромхӯро дар ютуб катагӣ карда мошинои пеш дар тай пошон, фарзандотона ба лобои раҳ бурдесян, уво лоло мо қиха. хуб ҳамин на самом деле ҳамин меган ку нишонаҳои охирзамон мешавад ки ҳамин ҳаром ҳалола лғат мекунад. инам хеле шидеса. ина ҳаромхӯро бо ҳоҷиян, рӯи ҳоҷиҳо сиё, ина ё номус надоранд, ё беномусанд, ёра ирӯз пагаку ба ҷои ҳамин пулку меян заношона мебаранд. ина дида бесте. ина пато об рӯи мардами ҳисора резондагиан ҳамида маймун. ина тоба кам худо. бо мо ёра як вақто намешинохтем, як катагиё мекардан. спасибо адам. камтарак мардум чун тона ҳуй кинен, ҳаромхӯра ай ҳалолхӯр фарқ кинен, ки хӯрдай, ки бурдай. ба худо қасам ман намедонам ба худо. ман ҳаромхӯр нестам, ман язнаи тем суми ҳамин хоҳарта хӯрдам ё апата. чиде хеле ай пишти экран гава мезанем. ман номер мондагим, ман ҳаромхӯрӣ кардагим. занг биза бигӯин ҳамиҷа тинам хеле ҳаромхӯрӣ карда. занг биза, ман номер мондам, дар пеши мардум номер мондам ки ина номер ватсап занг биза. медонӣ барои чӣ занг намезанӣ? барои ки шумо намо ҳаромхӯрои ютуб шумое. фаҳмидӣ? ҳаромхӯрои оз ман як бор мегирам дар сар блин озбе. ҳаромхӯрои ютуб шумое. чӣ нависта нишон буде ҳаромхӯр ки худат ҳаромхӯр навистеси аллум. гӯш кар трачи пад бира дафша ҳамҷа трачи дихта бира дафша ҳамҷа бира пай зиндагӣ даша паданава. ина охи ина мия ина ҳаромхӯро, ина ҳаромхӯро. моира ҳаромхӯра намешносем. ин ҳаромхӯр омадаги чӣ қимба миллионер гирифтаги та сум гирифтаги ҳам та гум шидаги тамом. шумо ку зеби иҷа надоред вифрем намешавад. чиба намешавад дали мандирато бо назначит ведуш ана бояд шавад. идов бояд шавад. ялла ручка олама вора кофта ва мекобем. и бадбахто хеле одамора фаҳм кардагиам. хеле и бадбахто хеле одамора фаҳм кардагиам. Inay mashinicha yoftем. Inay mashinicha yoftem. Гуфтам ку ба дили худаш юриста. Инай бадбахт.
این با авиакаса дора авиакаса дора инами авиакасаш инамия ина ай инами авиакаса ҳами бадбахта фаҳмидӣ ин аронхо шаёфтем группаш кардем ҳама пулои бачаҳора ҷавоб гуфт уже бачаҳора гуфт қарзош нанай хеле майда метам аронхо рекнама дора шумо тамом беномусем ки шайтон аст گوش که ابراهیم پدرت نه دف شایم جا پلیو چتا خوردم یا چتا تو بی نه جا من نومر موندگی موخی زنگ بزا بگو که نه پلا خوردی ما قطعی گاب زنم موخی рамазон холиқов ҳаром хӯрдай пули картара дар пули занаш гузарондай алло хор залиш кунам хеле кавушад и ҳасана ҳусена ё қи падарай кадоми аст не мегӯян ки ман медонам рамазон холиқов итари кард ӯ хеле кард ҷами туф мекунӣ дар болои блогер мезанад лупои блогера бихаб бугӯ ки на инам хиямахе ӯ дар корай аз ҷумла на бародари тоҷика ку фахрдин муроҷиат чикен ӯ ҳам як намхали мебруралу бошад ман ҳам ина ватсап занг биза парто ман са ягон ман не ай қиморбозиш не ай ягон не доля гирифтам не пул гирифтам ки мара накиши неметарсам любойша мекунам любойша ман муҳаммад тевера чиба ягон тат ягон гапи намегин ака кимор ма агар ту хел савод дошта бошӣ мафҳум ман лобойша мегӯм ки ҳаромхӯрам ҳар як луқмаи нами муҳаммад тевеай вай намекиши баромуши ишуша лобойша мегӯм нами нолаи даҳане ки мехӯраку ҳаромай нам нолаи даҳанаш лубойша мегӯм лубойша фаҳмиди любойша хтай ова номерои хидмат любойш ҳар касе ки ҳами зидди гапи аллоҳ буромадаги зидди гапи аллоҳ мекунад ҳаромхӯрай ами аллоҳ ку аям хели бандаам безора тамом чартай бо ма суратои ҳар як чабугрорум бугум инанам намечи муҳаммад студия мебелай чия я бомж янаму вози амро аҳамият дода будем дар ҳами россия буд обичный як коргар буд нами кор мекард стройка ремонт квартира мекард я майда нур дошт ҳози ай ҳаромхӯрия не давай нурай не давай баракатай не ягон чӣ амхе дора амхе пали дора ки не ки баракат надора нур надора ам одам аҳамият шудаге нур надора рӯшдан нур мондагӣ неста любойша мегӯм любойша барое ки ӯ одамо дар ин гапи ма ягон гап гуфта наметавонанд барое ки худчон признават мекунанд ки ҳамин кор ҳаромай ҳаромхӯрияй худчон ба даҳани худчон мегӯянд не ки гуфте саед ки нафорат наки бозӣ на бикӣ на бидров гуфте саед ҳаму
бо тоба кам худои хеле қиморбозои бараҳмшам аста. мега ку на форат на дро бозӣ накун. хтонамат прекрасно медонем ки буд ҳамаҷа дая бачаак зангам зад гуфт ки ансинфу майдастаи қимор гуфт зан шабой додагиай гуфт. брат нагӯй хеле нагӯ қиморбозора нагӯм ки аромхона на Назирбек хайр чикор кунам охи мардум ай тарикесан ма причом брат ма ҳар як биромадагимда мегӯм ки э додаро э ако накунем бозӣ қиморбозӣ накунем ҳаромай баракат намеёвӣ аймун одаме ки ҳамира кай намедонам рост бошад дурӯғ бо агар мошин битад мерай да ҳами як раҳ мезани онай дургӯ ҳаром мембирӣ ягон ҷот обод намемонад ба анамун мошин бо ман ҳам одамоеро мехоҳам ҳамин одамое ки мошин биридагиан як бор як чиқати ҳамсӯҳбат чам ки ҳамун мошиное ки баъди бириден оқиятон чӣ шид як моҳ ду моҳ пас ягон баракат ёфтен ё не ба худо биспор ман ба худо супоридагиам шумо баъд ҳамин бачаҳои ёш ба худо ҳамин бисёр гум шидесен мақсад дар сета дута 4-5 ҳастанд ку бародарам хеле муроҷиат мекунанд гум шидесан мековӣ оқибат а ягон адел меёвишон ё а ягон сизо меёвишон накунем бачаҳо барои анди 60,000 даямо ойлук бигӣ даямо 60,000 70,000 ойлук бигӣ главни да воля бошӣ главни да бари семият бошӣ на осибат балои ҷон инам хеле накун нара медонед ман чира гуфтесам ман ҳамо одамоеро гуфтесам ки баригагӣ мекунам фаҳмидем мерени суусу ку наркотика тақсим мекунем барои ду тимпули ҳаром ҳозир бисёр шидагия ба худо бачаҳо ёшай гум мешаванд як ҳафта ним ҳафта мековишон ба худо аями сизоо ай адело меёвишон чӣ буданд меган заклатчик ман ҳамин як баъде ки ҳамин гумшавӣ одам бисёр шид баъд фаҳмидам ки заклатчикаш ҳамун хеле чӣ буда унамо тақсим мекунанд ку унам хеле буда ба худо мебаранд ам хеле кордам медурорандтон як ҳафта ду ҳафта истифодатон мебаранд фаҳмидӣ истифодатон мебаранд дар дасти ҳамо сумтон ҷамъ мешавад ку жинг хичон сдаватат мекунанд бо ин ҳамин тоҷики худат бизид мекунад мебаранд мешинонад ман ҷавоб мегӯм дар гапам ягон бегона не ҳамин тоҷики худат бизид мекунад мебаранд мешинонад ҳамин тоҷики худат ҳамое ки тра дар ҳамин кор бурда бо ҳамин бизид мекунад мебаранд мешинонад бо плюс ҳамин қадар агар дар ҳамо дурум боши як батон роид кунам ман хар одам ё қатӣ гап занам одам фаҳмидӣ кӣ месӯза бечора очад месӯза отад месӯза акад месӯза додарат месӯза тамом инами қаодам айдами шумо медроя медава дига ягон кас айдами шумо намедава ира ҳаётон набуроре чӣ маълум мегӯӣ нами ту бесаводи пата гуфтесам ки там паходон ами ту ами гапзанид пишти ҳамхели одаморо гирифтеса пат худат ягон ҳамхели бизида ҳамхели шуримурӣ мекардагӣ мегумуд ки паданалар наркобизнесӣ накӯ бачаҳо ёша набард ҳамхели кор тилғат накӯ бачаҳо ёша набард ҳамхели кор хуш накӯ фаҳмидия накӯ
нормально. Ман вақте ҳами гапҳоро мезанам, вақте ман ҳами гапҳоро зисам, ҳар касе мара ҳақорат мекунад, ҳар касе мара ягон гап мега, ман барои худам ҳамон одама анамхелӣ, агар қиморбоза ҳақорат кун пишти қиморбоза бигира, значит ҳами паданалат хичам оқи падари ҳаромхӯрай. Агар ин ҳами паданалатҳое ки мебарам бачаҳоро дар анамхелӣ наркотик паркотик пастаид мекунам, ҳамонро ҳақорат кунам, ягон кас ай пишти богазана паданалат, значит ҳами корро мекунӣ. Та мекунӣ, паданалат набоши ку този пишти воро намегирӣ. Фаҳмидӣ? Гӯша оқи падар. Баъд падариё чад налатра. Марам. Фаҳмидӣ? Намекунанд ин ҳами валлоҳӣ қасам мегӯм, нами бо ҳамон одаме ки тира дар ҳамин кор даъват карда, ҳамон одам мебара пастави туд мекунам, мебара мешунам. Ин ҳамон одам, унуму одам бо пастави туд мекунам. Ҳозир ҳамин корора уже дар дуруни Москва, уже дар дуруни Москва, Московская областда ё уже палёни шидан ҳамин одамо. Фаҳмидӣ? Яъне ки уже машҳур шидан. Фаҳмидӣ? Уже аз ҳисоби ҳамхелӣ чизо бисёр мурд. Халқи урус ҳам мурд, халқи бачаҳои тоҷик ҳам бисёрш мурд. Уже мақомоти Русия ҳамира дар ҳамин Россия сахт қапид. И паҳто бо рафтан куҷо дигар шаҳрҳо, Доғистон, итнау тарафи Кабардин, фаҳмидӣ, тарафи Краснодар, бо усно рафтан. Унаҷо кор даъватон мекунам, биё ферма даямо иқад метем, уқад метем, баъд ай ферма, баъд ай чупони уже дар дастакат сеткатида медуранд, ин ира бароҷа парто, ира бареҷа парто, итаки баъд ҳамтаритон мекунам. Барои ҳаму бачаҳоёш бо мегӯмтон. Ҳозир аз бисёри баъд духтарои ҳамин духтарои ёша даъват кардесам, бачаҳои ёша даъват кардесам барои ҳамин кор. Барои намхели баригагӣ, барои баригои калон гӯш кунед. Барин хоҳарои хитон амонем, барин очои хитона барин ҳамуҷо амонем, не бариго. Гӯш кунед гапа. Барин занои хитон амонем ку ябор. Барин фарзандои хитон ҳамуҷо ябор бимонем. Кунахе дух мекунӣ, руд мешава ки фарзанди хита бите як сетка бугӯ ки барда яҷо бимон. Бобош неста. Фаҳмидӣ? Барои ҳаму бо мегӯмтон, шеройна. Валлоҳи қасам аёи ки ҳами оли биё теҷе ришта мегирем, занота сарошона луҷ мекунем. Бира хоин, хоин. Пашолактан нахӯй ка инҷа хоин. Фаҳмидӣ? барои анами бо мегӯм ки ахдо накунед, дар кор нест. Лучи ба номи худо биёй 8 соат 7 соат дастройка кор кунӣ. Фаҳмидӣ? Дастройка кор кунӣ, ҳамин арақ қайсар руд бичака. Фаҳмидӣ? Биёй ба бега бароҳат хоб кунӣ. Фаҳмидӣ? Биёй бега бароҳат хоб кунӣ. Аёи ки билад хеле кор намерад. ҳамид дар ҷони шумо назадам тавозу зиндагӣ ки ки гуфтае ки ман ғуломам ё ки то ҳозир чӣ гуфтанӣ ба ин гапа? Ина ман ғулом нестам. Ғулом нестам. Барои зиндагима пеш бурдан меҳнат накунам, ҳеч ка мара намеёра намета. Фаҳмидӣ? Ҳеч ка намеёра мара бига ки ман ҳинера бигӣ гудак табте, ман ҳинера бигӣ фарзанд табтенум. Фаҳмидӣ? агар ту меҳнат кунӣ нони ҳалол ба хоната биёрӣ, значит ту ғуломӣ. Ман ғуломи хонаи худамам, ғуломи семьямам. Так ман намедонам. дариши
саломат бошӣ. эй озӣ ма як командара кор да гирифтагиам разнарабочия фаҳмидӣ медонӣ не разнарабочи кориш чия биёр бубаси ма як командара гирифтагиам дар дуруншон духтарои тоҷики хидмон бовар мекунед духтара инам хеле бетон мешурад данат воз мемонад духтар бетон заливат кардеса данат воз мемонад ба номи худо ку ба худо қасам духтарам ҳоло ман бурам нишон метунтум кор дар гирифтагиашон духтарам дар ҳамин фирма дар ҳамин стройка ман кор мекунам дар доми дигари ман абделшико кор мекунам абделшико 40% духтарам 40% духтарои молдаван урус яна армия неста урусаи молдаванаю бо янам гагауза чи анам хелиам фаҳмидӣ духтар ё 16 17 20 бланди бланд 25 сола шпакиловка задеса бачаҳо ё шимо беномус шидиан рафтиян чикор мекунам баригагӣ бимбирене яхело ма бигат ма да баъзе одамо дахл дора ки хичонуже медонам киям бимбирен хайрам ты ғуломи рӯз шидагӣ значит кор намекунӣ забраҳо наҳо дард алам дорӣ бира дар дуруни ватан бошӣ бугӯ мара ба ҷои кор таъмин кунед худо ба номи худо кор мекунад даънат мекунам кор мекунам мебинӣ даънат мекунам ошавашон баригагӣ чӣ маъне дорад бира ҳамуҷа дар любой казигар баригагӣ нами баригагӣ медонӣ чӣ маъне дорад нами маънаи намира дорад ки нами бачаҳо ёша мебаранд дар иҷа уҷа нами наркотик тақсим мекунанд медонӣ амира айбан як ним моҳ мегзара бо ҳамун шефошон патави чон мекунанд мерава дуруни бира дуруни термара бибин як бор бира дурунои термаи россияра бибин ҳама бачаҳо ёш айми 19 сола сарш дага то 24-25 ҳамаш чӣ қати рафтаган анам хеле наркотик қати гӯш ки она тавомара валлоҳи қасам агар ҳаме ма инами валлоҳи билои таълои паданалати ҷонгӣ ма ҳамин чиз агар бизанам ё ки зада бошам фаҳмидӣ ани просто свои касякӣ биё нам мебарам то нам хеле кор да сартон метан айбай димо мегзара рафтӣ ман ки гапа барои чӣ мегӯм барое ки ҳамин ватсапи мада дар як рӯз 50-60 звонок мешавад 50-60 звонок 3-4 бача ёш гум шида нест ҷудае намедонем номаълум мезани тааша тоша мековиш пеши иш гардани каҷ мекунӣ уша зора мекунӣ як камера як бор бифаҳмам дар ҷое пеши мақсад ҳастай мақсад ин ҳамин ман ҳисоби ки мақсад ман таъриф намекунам ай любой район ҳисоби вақте мера як мурдара ба сарша аввал қатъи милиса сару кор мекунем қатъи следственный комитет ҳамин хел аста следственный комитет ки ҳамво мебаранд следствияра ҳамво иҷозатнома метавонанд ки бира мурдата бигӣ бира фаҳмидӣ хай ман дар ҳар як районуш рафтам мақсад шиносам салом алейкум ҳисоби чи ҳисоби гардан хат пожалуйста гуфта гап задагӣ номерошона дорум чандин таоша ҳам хеле гум шудага як илтимос мекунам ҳамира бизанем кани дар ҷоя як буковем биёвемшон мезана як соат пас занг мезана мегӯяд фалон адел дар маҳкама ё ки фалон сизо дар маҳкама чико кадай барои наркотика тақсимкуниш очашам мегӯй оташам мегӯй мегӯяд ваҳ ӯ як бачае буд ки ай сари ҷойнамоз намехест ваҳ
او یک بچه بود که نماز ترک نمیکرد. کی میگه دو قیمت رشه؟ نه کی میگه هیچ که. من تک نمیدونم که همین همراه بد آدم بد میکنه. همین با موه شنی موه شوی، با دک شنی سیاه شوی. یکی شوچه گیه خود تاقصه گم چکش فش تاورما ترمای کنی شما های دور مردم پیش گردن در ایروپا گردن چکن. آگامت بیلولو تو کی را گفته سیوزی؟ حقش تو نم خیلی بچه ها برات چقری بکن، برات توالت بکن، کاری حرام دارم را نشه، کاری حرام قمار بازی نکه، کنکورس بازی نکه، بلد نخور، نم خیلی بریگگی نکه. فهمیدی؟ برا کاری حلال که، برا توالت بکن، برا اندی سومی کم تام بتا رزنراباد چیکار که. نو دای کرونا را بچه که حیات تامه سوزونی. با خدا قسم حیات تامه سوزونی. قپیدهش بچه را بینم قوز 7 سال 8 سالش داده سن. مادر پدر ترا باید روزی امید راسیه روی کرد که بچه‌ام برا راسیه خونات بیا خونه تا ریمون که آباد که یا که بیا زن بگی. نگفت که بیا تیجه دای طریقه. حیات تامه سوزونی. مثال زندارت میره که زنت برآمده رفته. خدا نشونت مادرت ای دنیا گذاشت، پدرت ای دنیا. همه شیرینی حیات همشه در 4 اوگلیان همونجا میگذرونی. تمام. این هم قکو. او محمد دونو مگمت بیلالو اوین هم خیلی آدموی هستن که پیچکا میکنن. فهمیدی پیچکا میکنن. چون گپ زدن نمیتونن مورا حلال میکنن. الو تک تو میریم هم سری مسئله خودمون بچه هایی که اوستا باشین بیه مرامت کار نمیگیریم تو. من زنگ زدی و گفت زوخی دوخ نمیکنین گفت زدن نه خیلی زنگ میزنم با دوخ نمیکنن گفت زدن. نگاه کنین شما را تاجیکا گذارین تراکتورستی دا کاری خوبه بیر راه نمیشیم بیوه باز نمیشیم برای که وقت نمیوی هزار آمد او برین تکنیکا را یاد بگیرین تکنیکا را بخونین در همه لوبای جای هست در همه لوبای جای مسکوا هازی آخر فیلیال های هوشیدگی که برای پگروزشیک برای اکسکواترشیک برای چی پراوا داده سان هر خیلی 50,000 60,000 70,000 80,000 فهمیدی همون چیزای وزن همین چیزاش بخونه بیدن همین لوبا استرویکا کار کنه. الو زنگ نمیزنم. هی جدا نمیدونم جدا شیر نه هم جدا اگه تو کنه چون سنش تولی باراده زدوسیون من نمیدونم تو چی گفته سی. اودینا این همین نومرو را دیده سین همین پویوم ده این همین پویوم ده نومرو این همین نومرو ده زنگ زه اگر مقصد نگاه که اودینا اگر چی نباشین و خیلی محکم نباشه مثال چستم بیا همین یک هفته کار که شیرنر حرکت میکنیم دکومنتت میکنیم حرکت میکنیم همه چیز تا میکنیم نو ایشورت خودت میکنیم را کار میکنیم و دوجت تا میکنیم. نداره ما همین
ҳар вақти қиморбозу аққорат мекунам, ҳар вақти ҳам хеле одаморо аққорат мекунам, аққорат зиёд мешавад. Медонем барои чӣ? Барое ки ҳамун петухҳои ҳамин дуруни ютубам фаҳмидӣ, яъне ҳамиёе ки ҳами мардама ба ҳамин раҳ бурдесам, ба дига дакателник шумо не, ма дакателник нестим ҳозир. Ана ба ҳамин раҳ мебаранд, ман мегӯм накунед, ёро алам мекунам, фаҳмидӣ? Мисол дар рӯз агар 20 кас айё билет бихара, ҳар рӯзи гуфтан имада уже 1 нафар, 2 нафар, 3 нафар кам шидеса. Чанд пула яка регистратсия, чанд пула? Ман регистратсия намекунам, шерна. Ман ягон одама регистратсия намекунам. Ман худам мерам одам мекунам ки худам регистратсия кунам. номеро тема Саид 05 гӯш ке доғистониё 050 ма ҳамин шуморо хеле кашида сар додагим. қил нести ё наинҷа номер нависага фаҳмидеси пашол нахмаям ҷа чорт бля. валлоҳи қасам ман дар Иркутск кор мекунам, моҳи корим 150 шаб бе ташвиш мегардам, устоим кор мекунам, задагим салфоиза гузаштай фарзандома модарма гапҳои гурӯҳ гапҳои хоиноро нагирем. ҳамин хоино ай хоино падал шишем пай зиндагии хитонда шенози ҳамин давр решидае ки ҳар кас зиндагии хича мебарад, зиндагии хича худаш мебарад. ту як беақлӣ мекунӣ, як коре мекунӣ, мераи меғалтӣ даву дурун ку фикраи семият ки фикраи оилат ки мисол ба худо қасам агар тағоид амакит амат холат инами 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ максимум семията мумкин нигоҳ куна о биёра продукта баъди 3 моҳ ку аллоҳу акбар. бечора ман хиёл мекунам агар 2-3 фарзанд дошта бошӣ бо ҳамун бечораи занат мерава хона як каза пасуда мешува, мерава гӯрих як каса мегира ки ба фарзандои тира як ноланун биёра бихӯре. Тамом. инам қагап. ака чӣ кораӣ? чӣ умеем на ӯ разнарабочӣ? Сӯзи саломатӣ бахубай ҳолу сӯза наматинҷа акай шурада ёдам намекунӣ я билет питух сум 20,000 гирифта я надудиста якажона ёдам ки амира бигимти мусака ҳақдо ҳозир фарзанди падара нигоҳ намекунад ҳолот хеле образ намегӯм не бародар. ман намедонам дар ҳар семья ки чӣ хелай фарзанди падар ҳар хел дорад. ба номусшам ҳастад, беномусшам ҳастад. фаҳмидӣ? ман мегӯм ку дар ҳамин мушкилӣ, дар пастӣ, дар зиндагӣ да як чиқрӣ бизанӣ ба ҷуз падар, модар, ака ё акат ё додарат. занакош уже духтару хоҳар апа уже ба пай зиндагии худаш идагай ӯ бечоро ели зиндагии хичона бурдеса. моби шуратсозӣ мешавад 1000 рамон. 1000 рамон. ман да як рӯз ман таъриф намекунам, валлоҳи қасам ман да як рӯз 6-7 машиника кунам хеле ҷош намемонам. гоҳ таиш айзан пули регистратсия гирифта надода, гоҳ таиш да як ҷо 30-40 ҳазорш медонанда. ям хеле просто аз барои алло занг мезанам мегӯм эй багӣ кора буд ку. алло здравствуйте.
не той бо. Он в больнице. Но мы можем, да, у него был проблема. Ваш банк знал, что он в больнице лежит. Да. Ну, пожалуйста, пожалуйста, не подайте, на днях у него будет нормально, а мы все закроем сразу. Мы все хотим закрыть. Тысячи, 2000? Ну, сегодня надо 2000 скинуть, да? Ну все, вы мне этот расчет, как это называется, как это, который по смс отправьте, что куда отправить? Ну вот у меня, ну нету его приложения такое. Да. Это его телефон, у меня рука. Да. Да. Угу. Все скинем до вечера. Балина, фото, подарок, модуль, бегуну, ничего, бефазон, подарок. Вот в приложение сейчас зайдете, пополнить счет кнопочкой. Ага, все, приложение тоже вот это, вот так, как называется? Пойди. Все сделаем. Все сделаем, все, я вас понял. Все, пожалуйста. Так. ما نشو برا حرامخور باشه ما رو ای بانک ها زنگ بزنن که هم قرضتون رو نمیوریم. ای بانک زنگم زدن یک بانک قرضم یک 100,000 هم که قرضم رو زنگ میزنن. سلام علیکم و علیکم السلام. سلام علیکم. سوزی شورات میشه. برای دافشا روسی را یاد بگی. نوآوری تیجه گمشه الگته. تیز گمشه. مایمون. چیکار داری دا روسی گپ زنی من؟ چای آخدا این همین بابای لنگری کو این همین بابای لنگری قریب تای 250 و چند هزار подписчик داره کو این همین جا استا گفتیم استای کلاتکا بیاین کار نمیگیریم 8 تا استا اومگه 3 تاش یگان قور بالا رو نمیفهمه یگان همون استاگی همون دیوال میگم ازانو دیوال زده این همین پول خود دیوال کاراچی کیرپیچاش طرف قبله های لایش طرف دوزاخ کاراچی، فهمیدین؟ این هم خیلی های 5 تاش کنکریت نیان او 5 تاش کنکریت نیان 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 5 ت
برای همون boş ver استوی سوز بیا. الو و علیکم سلام. میشه و رحمان بکن گوش کشم. ما اکا تو آدمانم خیلی خودت این همه کار دا جوابگاریم یا پیش میبینیمت بعد ما فیرود میکنیم آدم اتاک ما خیلی پروس اتاک ایجا دا بگم که همین آدم دام خیلی کارگار در کنه نمیکنیم کار. آه آه ما دارم گروپ اشکاتوچکای دارم که اپارات قطی میزنم چوا نه یعنی که او دارم یا چیلو دارم همش کاتوچکان همون چی که روی که همون واتساپ می داره روی که همه چیز رو همه چیز شما با همون مقصد همون آدم بکی نمیخواهی میگم ما پلا جواب میگم من همون آدم کیه تمام قبل نیست تمام قبل نیست شو روی نه خوب قبل نیست شامل زندگی کن وقت رو اکا تهمت نکرد شعبوزو کی تهمت نکرد که نوراس شما بوده تو پشتاگی او در تو با همه شنیم کنم که صورت اون حسن یبون چی نه اختوری همون که امروز جمعه پگان روزگاه زنگش میزنم کو پگان روزگاه زنگش میزنم روز یک شنبه گفت اگر شناختیم نه یا نشناختیم نه بچه رو ماما
سلیمان تو که دکن سلیمان سازی خوبی سلامتیت خوبه اینو پاگدی کالخوز خواهی بگی در خونه که کتا کریستین ای آخی نوموشون ای چی به اونه ای بدبخت تا نوم کریستین ای توجیکی گازیسی دینه ای چی تو وای بلا Смотри, вот объем по стенам. Стены ровные, из пеноблока сделаны. Материал есть, маяки есть. Помещений много. Пеноблока. Стены ровные, блядь, выложены, блядь, каменчики, блядь, нормальные попались. Объем большой. Aslında gölge çuyura nakın dora taş olman için çok bile. ولی مردم پناه همت بخدو خدا نگهبون همت